ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, ин барномаи тиловатии ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. саноат омили муҳимтарини ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ буда, ҳамасола дар натиҷаи андешидани тадбирҳои зарурӣ ҳиссаи он дар таркиби маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба тадриҷ зиёд гардида истодааст. доир бар рушди саноат ва нишондоди баланди истеҳсолӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. пешрафти иқтисодию иҷтимоии кишвар ба рушди соҳаи саноат ва тақвияти иқтидорҳои нави истеҳсолӣ вобастагии зич дорад. бо дар назардошти ин ҳукумати ҷумҳурӣ бо мавриди истифода қарор додани иқтидорҳои мавҷуда ва ташкили корхонаҳои наву афзоиши истеҳсолот чораҷӯӣ менамояд. бо вуҷуди таъсири омилҳои берунии иқтисодиёти мамлакат бо талошҳои муассири ҳукумати кишвар сол то сол рушд меёбад. саноаткунонӣ бо суръати кишвар яке аз ҳадафи муҳими стратегии миллӣ буда, ҷиҳати амалишавии ҳадафи мазкур аз ҷониби ҳукумати мамлакат барномаи саноаткунонӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 қабул ва амалӣ гардид. дар доираи тадбирҳои андешида шуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти маъданӣ аз 7 миллиард сомонӣ дар соли 2020 ба 26 миллиард сомонӣ дар соли 2025 расонида шуд ки ин 3,4 баробар афзоишро таъмин намудааст. афзоиши истеҳсоли маҳсулот имкон медиҳад ки ҷойҳои нави корӣ афзуда сатҳи зиндагии мардум баланд бардошта шавад. тоҷикистон аз ҷиҳати захираи ашёи хуми ғайримаъданӣ барои истеҳсоли масъалаи сохтмонӣ бой аст. ин шароит имкони мусоиди рушди инкишофи соҳаро фароҳам овардааст. соли 1991 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти маъданӣ 3 номгӯро ташкил медод. ҳоло ин нишондиҳанда ба 17 номгӯй расидааст ки ин яке аз натиҷаҳои назаррас дар рушди иқтисодии соҳаи саноат ба шумор меравад. дар маҷлиси васеи ҳукумати мамлакат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини вазорати саноат ва технологияҳои навро ҷиҳати татбиқи амалӣ яке аз ҳадафҳои стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат тавассути ба истифода додани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ, ба кор андохтани иқтидорҳои бозистода ва пешгирӣ кардани раванди аз фаъолият боз мондани корхонаҳои саноатӣ, афзоиш додани истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатноки ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шуда, зиёд намудани шумораи коргоҳу корхонаҳои хурди истеҳсолӣ дар шаҳру ноҳияҳо, бахусус дар самти коркарди меваю сабзавот ва таъмини фаъолияти муназзами корхонаҳои саноатӣ ва бо дар назардошти талаботи бозор ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти соҳа вазифадор намуданд. дар амал иҷро гардидани дастуру супоришҳои саривақтии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди устувори иқтисоди миллӣ ва беҳтар гардидани зиндагии аҳолии кишвар заминаи мусоид фароҳам меоварад. дар вилояти суғ дар доираи ҳадафҳои муҳими стратегӣ бунёду ба кор даровардани корхонаҳои нави саноатӣ тақвият ёфта, тадбирҳо дар самти зиёд намудани ҳаҷми содироти молу маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда амалӣ мешаванд. дар ин росто таваҷҷӯҳ ба зиёд намудани ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла меваю сабзавоти коркард ва бандубастшуда бештар аст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар вилояти суғд имконият ва иқтидори коркарди ҳамаҷонибаи меваю сабзавот зиёд буда, ҳамасола дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳаҷми муайяни маҳсулоти тайёр ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. ҷиҳати зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва васеъ намудани харитаи содирот, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд бо соҳибкорону сармоягузорон тадбирҳои заруриро амалӣ намуда, фаъолияти қариб 50 коргоҳу корхонаи коркард ва банду басти маҳсулоти кишоварзиро тақвият мебахшад. бо таваҷҷӯҳ ба истифодаи ҳамаҷонибаи имконияту иқтидорҳои содиротӣ, хусусан риояи уҳдадориҳо оид ба талаботи сифат ва баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ, давоми солҳои охир дар вилоят шумораи коргоҳу корхонаҳои коркард ва банду басти маҳсулоти кишоварзӣ зиёд гардид. чунин корхонаҳо асосан дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Исфара, Истарафшан, Конибодом, Ашт ва Бобоҷон Ғафуров ба кор дароварда шуданд. ҳоло дар ин корхонаҳо коркард ва банду басти меваи хушк, сабзавот, истеҳсоли нушоба, афшураю мураббо ва дигар намуди консерваҳо мутобиқ ба талаботу стандартҳои ҷаҳонӣ роҳандозӣ гардидааст.
در شهرهای خوجند، اسفره، استرافشان و کنیبادام سال 2025 کارخانه‌های سیردریا، دارو ارتفود، آبی زلال، صبح وطن و دیگر شرکت‌های استحصالی که سمت فعالیتشان با کارکردی میوه و سبزیجات روانه شده است، در اساس طلبات بازار منطقه و جهان حجم صادرات محصولات تیار را زیاد نمودند. در سال 2025 محصولات کشاورزی از ولایت سوغ به کشورهای خارجی دور و نزدیک در حجم 153,000 تن صادرات کرده شده است که نسبت همین دوره سال گذشته 29,600 تن زیاد بوده، 123.9% را تشکیل می‌دهد. در سطح ولایت کارکرد محصولات کشاورزی خیلی نظررس میباشد و بعد استحصال آن در کارخانه‌های صنعتی بندوبست کرده به صادرات روانه کرده می‌شوند. در سال 2025 میوه‌های خشک کرده شده در حجم 103,700 تن از ولایت سوخت به دیگر دولت‌ها صادرات کرده شده است که این نشان دهنده نسبت همین دوره سال گذشته 13,600 تن زیاد بوده، 115.1% را تشکیل داده است. سال 2025 از ولایت سوخت به خارج کشور در مجموع به مبلغ 1 میلیارد و 705 میلیون دلار شتات‌های متحده امریکا مال و محصولات صنعتی و کشاورزی صادرات کرده شده است که نسبت به سال 2024 670.4 میلیون دلار زیاد میباشد. امسال هم از تلاش مقامات محل و صاحبکاران به آن روانه شده است که کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی تأسیس یافته حجم صادرات محصولات کشاورزی و صنعتی از ولایت سوخت به خارج مملکت بیشتر شود. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوخت، اخبار. راهاندازی گردیدن آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. صف دوستداران کلام بده را در ولایت مختار کوهستان بدخشان زیاد نموده است. در دور نهایی آزمون 7 نفر از ولایت صاحب جایهای نمایان گردیدند که یکی از آنها پروانه محمد یوسف می باشد. ادامه موضوع در گزارش نوبتی. خوننده صنف پنجم مؤسسه دولتی تعلیمی لیتسه برای خوانندگان بالایوقت در شهر خروغ پروانه محمد یوسف در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامیناسیای ادبیات کلاسیکی تاجیک شرکت نموده سزاوار جای سوم گردید. این خواننده فعال با راهنمایی آموزگار زرینه شیرغازی‌وا از روی نظامنامه زیاده از 100 غزل، 120 رباعی و 2 بیتی، 100 بیت از داستان و قصیده از بر نموده است. مطالعه بیشتر و تشکل دانش و جهانبینی از هدف منبع این خواننده محسوب می‌یابد. من محمد یوسف و پروانه خواننده صنف 5 مؤسسه دولتی تعلیمی لیتسه برای خوانندگان بالایوقت در شهر خروغ هستم. همچون غالب آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامیناسیای ادبیات کلاسیکی تاجیک. طول 4 سال است که در این آزمون اشتراک میکنم. در سال 2024 من غالب جای افتخاری گشتم و در سال 2025 جای سوم را اشغال نمودم. من منتداری خویش را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسانم که برای ما خوانندگان و نورسان چنین آزمون ها را تشکیل داده است که ما می توانیم در آنها دانش خود را صیقل دهیم. توجه پروانه مخصوص به اشعار ابو عبدالله رودکی، ابوالقاسم فردوسی، ابو علی ابن سینا، سعدی شیرازی، صدرالدین عینی و دیگر نمایندگان ادبیات عالم شمول تاجیک زیاد است. خواننده مؤسسه دولتی تعلیمی لیتسه برای خوانندگان بالایوقت محمد یوسف و پروانه در این آزمون فعالانه اشتراک نموده در جمهوری سزاوار جای سوم گردید که این باعث افتخار هر یک ما می باشد. پروانه محمد یوسف در پیش خود مقصد می گذارد که در آینده بیشتر و بهتر به علم آموزی مشغول شده با کمک آموزگاران فن زبان و ادبیات در آزمون جمهوریوی شاهنامه‌خوانی، محفل و دیگر آزمون‌ها شرکتی فعالانه داشته باشد. پرداخت اجاره کتاب‌های درسی در شهر دوشنبه پورا غیر نقدی شد. طبق برنامه بیلینگی شفافیت پرداخت مبلغ‌های اجاره کتاب‌های درسی را تامین می‌نماید. طبق نقشه در مرحله منبعد این تجربه در دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری نیز عملی خواهد شد. ابراهیم نظرالله زاده گزارش می‌دهد.
қадами нав дар самти рақамикунонии соҳаи маориф. Дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе пардохти маблағи иҷораи китобҳои дарсӣ пурра ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. Тибқи нақша дар марҳилаи минбаъда ин таҷриба дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар низ татбиқ хоҳад шуд. бо ҷорӣ гардидани ин низом волидон метавонанд маблағи иҷораи китобҳои дарсиро ба осонӣ тавассути телефони мобилӣ ва дигар воситаҳои электронии пардохт анҷом диҳанд. ин тадбир дар доираи иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ роҳандозӣ гардидааст. татбиқи ин барнома шаффофияти пардохти маблағҳои иҷораи китобҳои дарсиро таъмин намуда имкон медиҳад ки ҳамаи маблағҳо мутобиқи муҳлатҳои муқаррар гардида мустақиман ба суратҳисоби махсуси вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гарданд. аз ҳама ҷиҳат ин барнома бисёр муфид аст ба худи ҳисоббаробаркунии муассисаи таълимӣ ва худи падару модарон тавассути барнома метавонанд бо амонатмобайлои худ пардохт кунанд маблағи иҷораи китобҳои дарсиро. ташвиши волидайн аз агар дар ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон гирем метавонанд бо телефонҳои мобилии худ тавассути посттерминалҳо маблағи иҷораи китобҳои дарсиро пардохт кунанд. низоми билингии иҷораи китобҳои дарсӣ имконият медиҳад ки шаҳрвандон ҳатто берун аз кишвар маблағро тариқи ҳисобфактураи пешниҳоднамудаи муассисаи таълимӣ бо истифода аз паёмак SMS пардохт кунанд. қобили зикр аст ки пас аз пурра ба истифода додани ин низом новобаста аз ҷойгиршавии муассиса, шаҳр, ноҳия ё деҳоти дурдаст пардохти иҷораи китобҳои дарсӣ дар шакли ягона ва бо талаботи якхела амалӣ хоҳад шуд. бояд гуфт ки ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ пардохтҳое мебошанд ки бидуни истифодаи пули нақд тавассути кортҳои пардохтии бонкӣ, чекҳо ва ҳамёнҳои электронӣ анҷом дода мешаванд. яке аз афзалиятҳои асосии чунин пардохтҳо осон, зуд ва бехатар будани онҳост ки дар сурати истифодаи дуруст сатҳи эътимод ва амнияти молиявиро таъмин менамоянд. истифодаи мақсадноки замин ва ба роҳ мондани кишти такрорӣ ба деҳқонони ноҳияи Қубодиён имкон додааст ки дар як сол то 3 маротиба ҳосил ба даст оранд. имрӯзҳо маҳсулоти ҷамъоваришуда аз даври сеюми кишт бозорро таъмин намуда ҳамзамон бо идомаи парвариши зироати барвақтӣ заминаи бо эътимоди таъмини бозор бо маҳсулоти тару тоза дар фасли баҳор фароҳам оварда мешавад. аз фаъолияти кишоварзони ноҳияи Қубодиён Исмоил Соҳибназариён ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. бо такя ба шароити мусоиди табиӣ, захираҳои бои обу замин ва таҷрибаи ғании кишоварзон дар ноҳияи Қубодиён истифодаи мақсадноки замин сол аз сол густариш меёбад. ин омилҳо имкон фароҳам меоварад ки деҳқонон аз як қитъаи замин дар як сол то 3 маротиба ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ба даст оранд. айни замон дар хоҷагиҳои ноҳия ҷамъоварӣ ва пешниҳоди ҳосили сабзӣ, карам, гулкарам, шалғам ва турб ба бозор идома дорад ки ин маҳсулот ҳосили даври сеюми кишт маҳсуб меёбад. тибқи иттилоъ дар ҳамин заминҳо дар кишти аввал картошка, дар кишти такрорӣ ҷуворимакка барои дон ва полезӣ ва дар кишти сеюм сабзавоти зикршуда парвариш гардидааст. ҳамзамон деҳқонон бо дар назардошти талаботи рӯзафзуни бозор ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тару тоза ба парвариши сабзавоти гуногун барои фасли баҳор низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. барои гирифтани то 3 ҳосил асосан гармхонаҳо истифода бурда мешавад. зироатҳои сабзавоти барвақтӣ помидор, бодиринг, карам ва дигар намуди сабзавотҳо зери плёнка киш карда шуда дар моҳҳои март апрел ба бозорҳо бароварда мешавад. солҳои охир бо мақсади истифодаи самаранок ва ҳамешагии заминҳои корам хоҷагидорони ноҳияи Қубодиён ба бунёди гармхонаҳои мавсимӣ ва доимамалкунанда низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. ин иқдом на танҳо ба афзоиши ҳаҷми истеҳсолот балки ба баланд шудани сатҳи даромаднокии хоҷагиҳо мусоидат намуда дар маҷмӯъ ба таъмини устувори бозор бо маҳсулоти ватанӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. шароити мусоиди иқлим ва обу замин махсусан бо ташкили чунин гармхонаҳои доимамалкунанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон имкон аст ки тамоми фаслҳои сол ҳар қитъа замини корам мақсаднок истифода шуда аз он ҳосили фаровону хушсифати маҳсулоти гуногун кишоварзӣ ба даст оварда шавад. бо ҳамин мақсад дар ноҳияи Қубодиён дар масоҳати 1 гектар чунин гармхонаи доимамалкунанда бунёд гардидааст ки имрӯзҳо дар он парвариши ниҳолони помидор идома дорад.
با گفته خواجگیداران نهالان پمیدار در این گرمخانه نیمه ماه نوامبر گذرانیده شده است. خواجگیداران مقصد دارند که نیمه های ماه مارس الکی حاصل اولی پمیدار را به بازار پیشنهاد نمایند. چون این اصول پیشقدم کشاورزی در ناحیه قبادیان عامل مهم رشد ساحه، تامین امنیت آذوقه‌باری و بهتر گردیدن سطح زندگی اهالی به شمار می رود. роҳи мошингарди душанбе ваҳдат рашт лахш сарҳади қирғизистон дар даврони истиқлоли давлатӣ бунёд гардида имрӯз ин масир ба ронандагону мусофирон хизмат мерасонад. рӯзҳои охир дар ҳудуди ноҳияи лахш барфи зиёд борид, вале ин боришот ба рафтуомади мусофирону ронандагон монеа эҷод накард. гузориш дар ин хусус. ин ҳудудҳои ноҳияи лахш аз сатҳи баҳр тақрибан 1700 метр баланд аст ва бо назардошти ҳамин ҳамасола боридани барфи бештар ба қайд гирифта мешавад. дар ағбои қарамиқ наздики 1,5 метр барф боридааст. дар чунин шароит саривақт тоза кардани ин қисмати роҳи автомобилгарди душанбе ваҳдат рашт лахш сарҳади қирғизистон аз барф, пешгирӣ аз яхбандӣ ва таъмини ҳаракати нақлиёт аз кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи лахш масъулияти баландро талаб мекунад. зеро ин масир тоҷикистонро бо қирғизистон пайваст мекунад ва ҳоло ронандагону мусофирон аз давлатҳои гуногун аз хизматрасонии ин роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта истифода мекунанд. ҳоло фаъолияти роҳдорон ба таври шабонарӯзӣ сурат мегирад. ноҳияи лахш яке аз ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон ба шумор меравад. ба мо техникаҳои муосир дастрас гардид. ба мақсади таъмини ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои минтақа 8 адад техникаҳои гуногунтамға вобаста буда дар қисмати ағбаи қарамиқ ки аз сатҳи баҳр дар баландии 2700 метр ҷойгир мебошад, коргарон ба ҷалби техникаҳои роҳдорӣ кору фаъолият доранд, то ҳаракати мӯътадили нақлиёт бо таври доимӣ таъмин карда шавад. дар вақти боридани барф, шамол ва ҳарорати паст, таъмини ҳаракати нақлиёт дар ин масири байналмилалӣ фаъолияти шабонарӯзиро талаб мекунад. дар маҷмӯъ муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи лахш аз километри 280 то километри 316 дар маҷмӯъ нигоҳдории 41 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта, 38 километр роҳи маҳаллӣ ва роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаро ба уҳда дорад. ҳоло ки фасли зимистон асту боридани барфу паст будани ҳарорат дар ин баландкӯҳҳои кишвар идома дорад, ҳадафи кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи лахш барои саривақт тоза кардани роҳҳо аз барф, пешгирӣ аз яхбандӣ ва таъмини ҳаракати нақлиёт дар масири душанбе ваҳдат рашт лахш сарҳади қирғизистон равона карда шудааст. дар аргентина беш аз 45 000 гектар ҷангалзор нобуд гардид. бар асари сардӣ аз меъёр зиёд дар лаҳистон 54 нафар ба ҳалокат расид. шарҳи ин ва дигар рӯйдодҳои хориҷи мамлакат дар таҳияи ҳамкорони мо. дар аргентина сӯхтори ҷангалзор ба амал омад. беш аз 45 000 гектар ба кӯми оташ рафт. зарари ҷиддии оташ дар яке аз боғҳои миллии Аргентина бисёртар ба қайд гирифта шудааст. ин боғ дар рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил шудааст. мақомоти Аргентина дар 4 минтақа ҳолати изтирорӣ эълон карданд. ҳазорон нафар сокинон ва сайёҳон ба ҷои амн кӯчонида шуд. дар хомӯш кардани оташ техникаҳои махсус ва садҳо оташнишонон фаъолият доранд. хадамоти ҳолатҳои фавқулода ҳушдор доданд ки вазъ метавонад бадтар шавад. дар яваи ғарбии Индонезия сел ба амал омад. дар натиҷа 74 нафар ба ҳалокат расид. 6 нафари дигар беному нишон гаштанд. сабаби ба амал омадани сел боридани борони пайдарпай дар Индонезия мебошад. тақрибан 30 хонаҳои истиқоматӣ хароб гардид. зиёда аз 200 нафарро ба ҷои амн кӯчониданд. тибқи иттилои мақомот ҷустуҷӯ давоми 1 ҳафта боз идома хоҳад ёфт. ин гуна вазъи ҳаво то моҳи март давом мекунад. давоми чанд рӯзи охир бар асари сардиҳои аз ҳад зиёд дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 42 нафар ба ҳалокат расид. зиёда аз 500 000 нафар сокинон бебарқ монданд. сардии бисёр дар баъзе минтақаҳои кишвар дар роҳҳои мошингард мушкилӣ эҷод намуд. тибқи иттилои мақомот ин сардӣ давоми ҳафта боқӣ мемонад. аз сабаби сардии аз ҳад зиёд дар Полша 54 нафар ба ҳалокат расида, 34 нафари дигарро наҷот доданд. дар давоми ҳафтаи охир ҳарорати ҳаво то 30 дараҷа хунук шудааст. коршиносон мегӯянд ки ин ҳолат то охири моҳ идома меёбад.
бинандаҳои азиз, мо шуморо бо дигар хабаргузоришот дар нашрҳои баъдаи барномаҳои иттилоотии ахбор дар ҷараёни рӯз ошно месозем. саломат бошед, то боздид.